Ҳаматон ба салому алайкум, дӯстони азиз. Ба ҳамаи шумоён як ҷаҳон ташаккури зиёд, ки ҳамеша дастгирӣ мекунед канали моро. Ва инчунин бо бисёри дархости одамҳо мо айни ҳола дар шаҳри Исфара дар ятимхона ҳастем. Бисёри одамҳо хоҳиш карданд, ки ҳаминҷаро омада хайр карда ба навор гирем, бо инчунин ҳамроҳи Фаридун Рӯшбоев. Ягон гап дошта бошед, марҳамат. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ҳаматон нағзин, дурустме? Албатта, хуш омадтон ба канали Санҷар Медиа. Албатта, мо бо ҳамроҳи аку Санҷар ҳамин барои дархости шумо, албатта, дӯстони азиз, ҳамин бачаҳо будааст, ҳамин ҷан ятимхона будааст дар шаҳри Исфара, дар шаҳре ки Шӯроб. Ман ҳозир мана дар пеши дарашон истода. Хайр, имрӯз каме бошам, зиёфат дода истодем. Албатта, эҳсон эҳсон, эҳсони ками мулаш намешавад. Хайр, имрӯз ҳамин бачакҳои, духтаракҳоя хурсанд мекунем ва албатта барои ҳаққи шумо, барои ҳаққи худамон кам кам бошам хурсанд карда дуоҳои некшон мегирем, дӯстони азиз. Албатта, видеоро ҳатман то охираш тамошо кунед, илтимос мекунам аз ҳамаи шумо. Бор дигар барои ҳамтон ташаккур. Дӯстони азиз, барои оне ки дар ин ҷо ош накардем, ҳамаи бачаҳо аз ош, ҳар рӯз ош ҳаст, барои ҳамин сабаб ош накардем ҳар рӯз, чунки меҳмонҳоям мебиён, ош мебиёранд. Барои ҳамин картошка зирбонро нағз медидем, барои ҳамин сабаб ҳамин гуна ташкилиро кардем. Дӯстон, ҳатман видеоро то охир тамошо кунедон. Ҳамаи шумоён раҳмати калом. Камтар бошад ҳам навор кардем барои ҳамаи шумоён. Ҳамашон хеле хурсанд ҳаст. Ба ҳамаи шумоён як ҷаҳон ташаккури зиёд. Раҳмат.